салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. вақте дар як варзиш ҳамаи рекордҳо аз ҷониби як нафар шикаста мешавад, ӯро бемуҳоббат дар ҳамон фазо варзишгари дастон ё ба ҳамон истилоҳи маъмулӣ легенда ном мебаранд. замоне Михаил Шумахер ҳамин гуна таҳаввулотро дар варзиши Формула 1 ба миён оварда буд, ки дар моҳ ҳар нафаре дар мошинронӣ аз дигарон дида моҳиртар буд, Шумахераш мегуфтанд. ин бо шарофати истеъдоди нотакрори олмонӣ буд. ҳамакнун кулли рекордҳое ки дар он Шумахер ба қавле шоҳ буд, аз ҷониби халабони машҳури белгиягӣ Макс Ферстаппен шикаста мешавад. тасаввур кунед ки танҳо дар соли 2022 ӯ дар 11 мусобиқаи варзиши Формула 1 чемпион шуд ва ин навбат ҳам дар яке аз бонуфузтарин мусобиқаҳои варзиши мазкур Гран-прии Италия ғолибият ба даст овард ва аз панҷумин ғолибияти пайҳамаш истиқбол гирифт. пешвои мавсим мусобиқаи аввалини худро дар имсол бо ишғоли ҷои ҳафтум оғоз карда буд, вале ҳамакнун ғалабаи панҷумини пайҳами худ 11-умин дар соли 2022 ва 31-умин дар Формула 1ро истиқбол мегирад, ки танҳо ба 4 нафар дар таърихи варзиши мазкур муяссар гардидааст, ки дар як сол 5 маротиба пайҳам дар мусобиқаҳо ғолиб бароянд. инҳо Себастьян Феттел, Алберто Аскари, Михаил Шумахер ва Нико Росберг мебошанд. рекорди пирӯзӣ дар як мавсим ба Феттел ва Шумахер тааллуқ дорад, ки онҳо дар як мавсим ба 13 маротибагӣ ғолибият даст ёфтанд ва чӣ гуна гуфтем Ферстаппен феълан 11-уминашро истиқбол гирифт. ду ғолибияти дигар ба рекордсмени мутлақи ҷаҳон шуданд. барои ин кор чӣ бояд кард? анда газро тезтар зер бояд кард. рафтем. бозиҳои Премер-лигаи Англия ва чанд бозии дастаҳои англисӣ дар Лигаи Аврупо боз ба таъхир меафтад ва сабабаш кам будани шумораи полисҳо будааст, ки аксарияти онҳо пайи маросими ба хок супурдани Елизавета II ҳастанд. бозии Арсенал бо ПСВ дар доираи Лигаи Аврупо ва бозиҳои даври ҳаштуми Премер-лигаи Англия метавонад ба таъхир афтад ба далели камбуди эҳтимолии полис дар робита ба муттаҳами Елизавета II. ҳанӯз маълум нест, ки бозии Арсенал ва ПСВ дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Аврупо, ки қарор аст рӯзи панҷшанбеи оянда баргузор шавад, мавқуф гузошта мешавад. инчунин доиршавии бозиҳои даври ҳаштуми чемпионат низ зери суол меравад. гуфта мешавад, ки ташкили маросими дафни Елизавета II, ки рӯзи душанбе 19 сентябр баргузор мешавад, захираҳои бузурги полисро талаб мекунад. менависад Телеграф. УЕФА боварӣ дорад, ки ҳама бозиҳои мусобиқоти аврупоӣ ба истиснои бозии Арсенал тибқи нақша баргузор мешаванд. қаблан бозии даври гурӯҳии Лигаи чемпионҳо миёни дастаҳои Рейнҷерс ва Наполи аз 13 ба 14 сентябр гузаронида шуд ва ҳамчунин ба нишони эҳтиром ба маликаи фавтида ҳамаи бозиҳои даври ҳафтуми Лигаи аввал ба таъхир гузошта шуданд. гумонам то нони 40 солашро надиҳанд, бозиҳои Англияро намебинем. рафтем. ҳамзат Чимаев ба қавле кори Кевин Холландро дар 2 дақиқаву 13 сония ҳал кард. ин дар доираи рақобатҳои марҳилаи 279 UFC ба миён омад ва яке аз рақобатҳои марказии марҳилаи мазкур низ ба ҳисоб мерафт. аз рӯи нақша бояд, ки ҳамзат бо Нейт Диаз рақобат мекард, вале бо сабаби он ки ҳамзат маросими вазнпартоии худро муваффақона анҷом надода буд, аз ин рӯ шароит пеш омад, ки як рӯз қабл аз бархурд рақобати онҳо лағв шавад ва ё барои ҳар ду рақибони нав пайдо кунанд. аммо медонед, ки рақибон чӣ гуна пайдо шуданд? Дана Уайт дар чунин фурсати кӯтоҳ барои пайдо кардани ҳариф барои ҳар дуи онҳо ягон мушкилӣ накашид. пеш аз нишасти матбуотӣ пушти саҳна ногаҳон миёни тим ва ё гурӯҳи ҳамзат ва Нейт Диаз ҷанҷоли кӯчагӣ сар зад ва ба иттилои шуру ғавғои зиёдеро ба миён меовард. ба қавле касеро меқабид мезад. мегӯянд таи 30 нафар аз ҷониби ҳамзат ва анқариб 40 нафари дигар аз гурӯҳи Диаз ба ҷанҷолу мушзанӣ оғоз карданд. дар ин бархурди гурӯҳӣ аз миёни одамони Диаз аз ҳама бештар Кевин Холланд бо ҳамзат даст ба гиребон шуд ва онҳо ба хулосае омаданд, ки ин ҷанҷолро дар октагон ҳаллу фасл намоянд ва ба нақли Тони Фергюсон, ки дар як гӯша нишаста ҷангро тамошо мекард, бо садои баланд аз миёни тӯдаи одамон Диазро ба ҷанг даъват кард, ки дар ниҳоят Нейт низ инкор накард ва ба Дана Уайт гуфт, ки ӯро маҳз бо Тони Фергюсон ба октагон дарорад. хулас ҳарифон худашон пайдо шуданд. ҳамзат ба тавсифи мухлисон мисли мор аз аввали рақобат ба Холланд печид ва ҳамин тавр каме ба ҳар паҳлӯи октагон тоб дода дар ниҳоят бо усули буғикунӣ Кевинро маҷбур кард, ки таслим шавад.
ҳамзат воқеан ба истилоҳе ҳам пеш аз рақобат ва ҳам баъди он аз бини боло гап мезанад, вале ҳоло ки шикаст нахӯрдааст, инро метавонем бигӯем ки ӯ ба гапи худ ҷавоб гуфтан метавонад ва аз ин рӯ интиқодгаронаш ҳоло ягон гапи гуфтанӣ надоранд. ҳарчанд дар нишасти матбуотӣ ва баъди ғолиб омадан дар актагон аз суханони ӯ як нав гапҳои таҳқиромез ҳам ба ҷониби ҳариф ва дигар равзгарони вазни ӯ дар UFC равона мешуд, вале баъди ором шудани вазъият ӯ ҳарифашро тавсиф кард. дар ҳақиқат Кевин равзгари хуб аст. Баъзан пеш аз рақобатҳо мо якдигарро дӯст намедорем, вале мо ба рақобат мисли ба ҷанг меравем. ҷанг тамом шуд ва дигар дари толори мо барои ӯ ва ҳамдастаҳояш боз аст. ҳар вақте метавонад бе ягон мушкилӣ биёяд. ман хеле хурсандам ки ӯро мағлуб кардам ва акнун бо пул ва чеҳраи хандон ба хона меравам, гуфтааст Ҳамзат Чимаев. лекин ҳамаи равзгарони UFC пул гуфта мемуранд. ҳатто баъзеаш рӯишод мегӯяд ки ман ба шикаст хӯрдан ғамгин намешавам, муҳим пул кор кунам. агар барои UFC равзгароне лозим бошанд ки барои шикаст хӯрдан пул мегиранд, марҳамат тайёрем. Нголо Канте аз афташ бо роҳбарияти нави Челси забон намеёбад ва агар шарти гузоштааш иҷро нашавад, ӯ Челсиро тарк мекунад. 100% боварӣ дорам ки зуртарин дастаҳои дунёӣ барои ӯ ҷанг мешаванд. музокирот оид ба шартномаи нав бо Канте ҳанӯз соли 2021 дар бошгоҳи Челси оғоз шуда буд. раҳбарияти қаблии Челси ба нимҳимоятгар тибқи нақшаи 3+1 шартнома пешниҳод карда буд, аммо вақте ки ҳукумати Британия алайҳи Роман Абрамович таҳрим ҷорӣ кард, музокирот қатъ гардид. раҳбарияти нави кабудпӯшҳои Лондон дар моҳи август ба таври шифоҳӣ ба Нголо як созишномаи нави 2+1 пешниҳод кард ва айни замон нимҳимоятгар ба ин пешниҳод розӣ нест ва мехоҳад ба даста шартномаи дарозтар имзо кунад. инро пойгоҳи хабарии The Athletic расонавӣ кард. фаронсавии 31-сола дастаро тарк мекунад агар ба шарти раҳбарият тарҳи шартномаро иваз накунад. Канте аз он малол аст ки раҳбарияти бошгоҳ бо сабаби сину сол бо ин футболбоз шартномаи дарозмуддат намебандад ва алами Нголо ба он хест ки тобистони имсол Челси бо ҳамлагари 33сола Пьер-Эмерик Абамянг шартномаи 2+1 ба имзо расонд ва моҳи июл бо ҳамсоли Канте Калиду Кулибали созишномаи 4сола ба имзо расонид. собиқ сармураббии Челси Томас Тухел бошад боварӣ дошт ки шумораи ҷароҳатҳое ки Канте мегирад шубҳаҳои раҳбарияти бошгоҳро ба вуҷуд овардааст. қайд карда мешавад ки аллакай ду супербошгоҳи Англия инчунин дастаҳои маъшҳури Испания, Олмон ва Фаронса мисли шикорчи атрофи Канте чарх мезананд. дар сурати вайрон шудани муносибати футболбоз бо роҳбарияти бошгоҳи лондонӣ онҳо зуд ба хариди он мепардозанд. боз як овозаи дигар баромадааст ки раҳбарияти бошгоҳ баъди пайдо шудани гапу калочаҳо атрофи Канте нафаҳмид ки нокомиҳои охири даста бо айби Томас Тухел не, балки набудани Нголо Канте дар хати нимҳимоя будааст. мисле ки дар ягон корхона ногаҳон директор мемонанд ва намедонӣ дигар корро аз куҷо оғоз кунӣ. раҳбари нави Челси ҳам ҳоло худро гум кардааст. ҳасбик ё худ Ҳасбуллаҳ Магомедов, як блогери машҳури доғистонӣ ки бо қадди кӯтоҳ ва танишҳои лафзӣ бо ҳамтои худ аз Тоҷикистон Абдурозиқ дар саҳифаи Инстаграм хеле машҳур аст, 2 рӯз пеш бо ташкилоти размии UFC шартномаи 5-солаи расмӣ ба имзо расонид. вазифаи ин блогер иштирок дар рақобатҳо ба сифати таблиғгар ва ҳамкорӣ ба васоити ахбори оммаро дар бар мегирад. ҳоло маблағи шартнома ва маоши солонаи Ҳасбик дақиқ нест, вале Ҳабиб Нурмагомедов бо Дана Уайт ва ташкилоти UFC ҳамин қадар ба қавли ҷураи сахт аст ки ҳатто барои Ҳасбик дар ин ташкилот ҷои кор ёфт. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.